салом алейкум ҳамватанони азиз, занҳо ва мардҳое ки шумо нав блогер шудестен. ман барои шумо мегӯям ки ман ягон артист нестам ки шумо видеои маро скачат мекунед, канал мекушоед, мемонед дар каналотон. лични влогои маро скачат мекунед, ай инстаграм да сайтои худтон мемонед. бовар кунед, ҳама корҳози дар замона карда мешавад. через аккаунт ман шуморо ёфта метонам. ман метонам шуморо заявление бинависам, ман метонам шуморо дар суд битим. ҳама кора карда метонам. неким ҳамин мо хумуна мусулмон мегем, неким амал надорем. ман ба забони мусулмонӣ муроҷиат кардам. ба нашава ки сайда хича мусулмон мегира, сайда хича хоксор мегира, даст ба хайр мегира, моро дар суд дод, моро ба ҷавобгарӣ кашиданд. ба дига дили ман намесӯзад. баъд заявление дар суд ки рафт, дига аюҷа бар намегарда. уже ҳами уголовни дела ки шид, дига ягон роҳи дига надора. ман дига наметонам барам гӯям ман пушаймон шудам, биёед нолаву гирья кунед. барои ҳамин қадр накунед, нарасен видеоҳои мара. видеои ман танҳо барои сайти худмай. ман барои сайтои худам меҳнат мекунам, видеома тайёр мекунам, мемонам. ман артист нестам, рақсу бозӣ намекунам ки шумо мара бигирен, скачат кунед да ягон сайтотон монед. категорически запрещено видеои мара скачат кардан да сайтои худтон мондан. боз як бор дига пештон мегзарам, и кара дига ҳичи видео намекунам, хапдам да суд метимтона. ва баъди ин нашава видео ки ой сайда моро да суд дод, уголовни дела кард. барои ҳамин қадр ҳурмати эҳтироми ҳамдигар туф кунем, дар рӯи худмон мезананд. миллати тоҷикем, дар кор нестай. шуморо меҳнат кунен, ранги ма видео кунен, шуморо броен рӯи ютуб кор кунен. и кори ма ҳай, и нони кусок хлеби ма ҳай бигем да, ки ма барои се сағирам имрӯз кор мекунам.